شاخ روخی خیال کدیمه دوم ای پشتم نگردم نه من مردم روز فراموش میکنم همه алкашым мега хайҳома уже пастам ва қаланти алкашым нагӯ ки барои ту мастам о хиёли ёшам дар ҷавонӣ хидма бой додум ҳар рӯз ман пахмел даем ё ки рафтам за пой эх худо дар тақдири ма ки нависи сарнавишта чӣ бада пою бастан занҷири гардани ишқа ҳар рӯзу сурати на мемонад дар на классик даварзод да қичақи кипки телифчики турсик дихта хидиш то қадар сурат ба чада тасета ё ки видеои рақсошам бе партояи дискотека ҳаёти дуборанда аймата гирифти ҷона шабоза насиба кишт шон шидим ту кишти шона вале хота надида боши иқа хоҳишма ки ятто бибии кард шанида ки нолишма мара фақат дая чӣ мекана ганда аламу ту дихтари таға дори ма сағраи камбағалам бароям ин назарат намегирам ай паста медонам агар сумдор мебудам иқа намесӯхтам агар сумдор мебудам сумпараз дихта бисёба неки ма камбағала ӯ сумдори русиёба хайҳо аяҷият турам фаҳмида мешавом ях ки салони лексуса битони миранеко намегира ҷоша ма дига эмта дига ма одат кардам ба пасти ту фақат баландида шам рӯз мешин ман боша та фикр вақти ғамгинам ғамхӯри ман суратат мефурад дар тугум бас кардум ишқа дилам намемона рафтан та нахоҳа неки рафти ту бари чӣ нагуфтӣ чокунам ман шояди шох фурӯхтӣ хиёл кадӣ медавум ай пушти ту мегардам не ман мардам рӯзе фаромӯш мекунам